салом алейкум духтарако, созаи нағзаи саломатиятон хубай. Мехоҳам шумода ҷакардои вишивкадора нишон диҳем. Тоза бори Дубай, марҳамат, новинкая, якмсор, чанд ранг дора. Ҳамахе материал, ҳамаи ҷош ҳамахе вишивкая. Мана 700 сомонай духтарако. Метавонем ки дархост кунен. Бисёр ҳам рангои хушрӯ дора. Дидед, инаи дигар рангшай. Мана. Баъд анаи ҳастай, и ранги дигариш. Баъд анаи рангаш ранги хушрӯвакай. Биненда. Материал ҷакардаи дубайский тоза. хоҳишмандо метавонем ки дархост кунен. Бори Дубай. тамошобино, имрӯз пеш аз давом додани навор мехоҳам камакак дар бораи атомӣ бо шумо суҳбат кунам. Ози ман худам шампун заказ карда будам. ин корейский косметикай, маҳсулоташон беҳад хушрӯай. бовар кунен, ҳама таъриф кардастай. Чӣ маҳсулотое ки мисол барои саломатии мо ҳастай, чӣ маҳсулотои косметикишон, ҳамаи чишон фоидаоварай, нағзай, сертификати халал доранд. марҳамат наборошон наличие ҳастай. ман оғози офисшон даём. инчунин коргар дар корашон кор мекунанд. духтарако, зизанако бисёр кор кардастиян. ина касе ки кор карданияй хубиш даи будае ки балотон намесухтаиҷада, айзваниотон намеафтиден. баъд маошҳои хуб мегирем. фақат ки команда мекунен. инчунин продуксияи ҳамин атомира як маротиба агар одам гирад, фоидаша мебина. баъдан ҳамин муштари худаш шумода менависа ки ҳамин чиз дар корай. шумо метавонед ки маҳсулоташона фурӯшену команда накадаям маош гирен. метавонед ки команда кунед. маҳсулотам ки нафурӯхтед, ҳамиқае ки команда кунед. дар 6 моҳ як маротиба харид астаи тамом духтаро. марҳамат ҳамин хоҳари мада бинависен, кор мекуна, кора шумода бо мефаҳмона. ана тамошобинони азиз, ҷакардаи бес санг, ин ранги фарангои пешина буд ком хеле боринай, тоза дубайскиш 350 сомон як либосшай. иҷада чанд ранг омадагиай. ҳозир ман рангоша нишонтон дидим. ина марҳамат каседа ки бори Дубай дар кор боша, материалои тозаи Дубай, марҳамат нависен, мо доставка дорем духтарако. ина яша бинед чӣ хушрӯай. ҳамаш рангошон фасонай. мана золотистый ҳастай, мана ин нежно-розовияй, вайш гулакош боша савсча. мана ишам хушрӯ. хулас ҳамаш беҳтарин рангу беҳтарин гулӯяй. мана 350 сомон як либосаш. тарако бори тоза, мана оригинал регал касе ки мехоҳед 600 сомонай. и байои падбаланд королевский балхои фасони якмсорт. инами расветкошай кадомиша ки мебинед, инами цвето мондагияй духтаро. мана сиёҳа бисёр мепурсиданд. ростигап сиёҳ фақат качествои безеб меомад. идаф бори навда ҳами качествои хушрӯ омадагияй ки метавонед ина дархост кунед духтарако. мана сафедшам омадагӣ ҳаст, сафеди ширчоиш. хулас ҳамаи ҳамин рангои фасон идаф омадагияй. ҳамина бинен вай кадомаш дар кор мешава, скриншот карда мада партоен. ана духтарако, инаи материаллора мехоҳам нишон диҳам. корои дастӣ ино беҳадам фасонан. марҳамат 900 сомона як либосаш. мана интихобуш хеле зиёд омадагияй. мана бинеда ира то 1200 сомона мефурӯшам баъзе ҷода. иҷада 900 сомон. мо фақат доставка мекунем духтарако. материалаш хеле муллоимакай, ласи муллоимай бори ҳиндустон. ана биненда чӣ хушрӯай. ҳам гулои фасон омадагияй. ҳоз дигар гулошам нишонтон метиҳам, маъқултон мешавад. инаи рангакошон диден. мана фасони бадан ҳамаш кори дастӣ дора духтаро. ира бинен киртада аҷои бод мебиёя. инаиш бо нежно-розовияй. мана иҷа ҳам лавдоманиш ҳастай, ҳам белавдоманиш. анаи рангаш ҳамиқа хушрӯай духтаро. кабутуш аҷоиб киртада фасон мебиёя. марҳамат хоҳишмандо, пушаймон намешен. 900 сомона як либосаш. барои арӯсако бисёр мегиранд. ина метавонед ки барои тӯи марака, барои ягон арӯсак аз амиҷа мода нависен.
мо доставка мекунем.